ва дар ҷои поис уведомление маънои хел поис метем кнопка отправить меҷахем ва дар мо ҳозир як хел нависаҷотро мекунам. Нигоҳ мекунем личный кабинет уведомление от трудовой деятельности мигрантов. Ҳавоя мо меҷахем. нигоҳ кунем начат дар дохили начат як бор зер мекунем. нигоҳ мекунем ай шумо чия организация, индивидуальный предприниматель ёки гражданин, частное лицо мегӯям ку бисёри ҳолатода организация мақсад фирма қати кор мекунад. Организацияро мо пахш мекунем ва се намуди страховой полиса дар инҷа пешниҳод мекунад. Фарало якма дима ин не обязательно, но якша выбор мекунем. мо мисол дингиша выбор кардем ва поён меем перейти к уведомлению да ҳамин кнопкаро меҷахем. нигоҳ мекунем ном фамилиятон, рӯз моҳ сол таваллуд, паспорт иностранного гражданина, номер серия паспорту, окончание дата выдачи паспорту ва кадом ОМВД додагӣ. мо всё вернера пахш мекунем. иненетон дар инҷа автоматически меброяд. вақте ки иненетона дар госуслугатон подтвердид кардагӣ бошад автоматически меброяд. мо вернера меҷахем ва номери телефонтон бо дар инҷа меброяд. бо вернера меҷахем ва дар инҷа электронии поштатона меброяд. электронии поштае ки бояд гумш накунӣ. ин ҳатмия электронии поштатон. вернера мо пахш мекунем ва нигоҳ мекунем ки паспортона кем выйдан. мо барои чи перевод паспорт гуфтем ки нигоҳ кунед дар вақти перевод паспорто нигоҳ кунед ки аз сурата дар рӯи экран мемонад бубинед. айма ПРС ОМВД Хатлонский область. ая хеле ҷо ОМВД якм душанбе ёки рудаки район рудаки. бубинед ки дар ҳамон перевод паспорто чизе навишандагӣ бошад ҳава як навишонед. мо дар паспорти ма ПРС ОМВД чизе ки ҳавои навишандагӣ бошад калонаи майдаи шрифти чизе ки бошад ҳавои навишонад Хатлонской области. тамом. Продолжить таму бо пахш мекунем. страна раҷа мо выбор мекунем. странаи мо Таҷикистан. Продолжить пахш мекунем ва нигоҳ кунем инн КПП организация. и уира мега ки вақте ки ту трудовой договорта мегирӣ ахири трудовой договорта нигоҳ кун ки инн КПП организация ОГРН организация бахши ОГРН чӣ бошад ҳавоя дар инҷа мо менависонем. манон хел инн КПП ва ОГРН вақте ки гирифтем набоид кардем дар инҷа нависондем продолжита пахш мекунем ва дар инҷа мо бояд номери телефони кордиҳандаро мо бояд дар инҷа бинависонем. номери телефони кордиҳандаро ки нависондем ва бо кнопка продолжита меҷахем ва дар инҷа серия номер меброяд. ин серия номери патента дар назар дорад. вақте ки нафаҳмидӣ где найтира меҷахед мана где найти инҷа нишон медиҳад ки дар ҷои патент мисол кадом рақам нависондагӣ ҳавоя мо мегирем дар инҷа менависонем. ман инҷа серия рӯи патент ҷои сурат дорад ку ман инҷа серия ва рақами ҳамро мо дар инҷа нависонем ва бланк патента бо дар инҷа нишон додагӣ ки бланк патента ва номер бланка. намедонем ки дар ҷо ҳамин чиза бо кнопка где найтира меҷахед дар инҷа меброяд. нигоҳ кунед поён да ҳаминҷа ҳаст дар патенто пишти патентона нигоҳ кунед. мо дар ҳаминҷа менависонем пишти патента нигоҳ мекунем ва ҳамон рақамҳоро менависонем. манон хел номер бланкаро ки нависондем бо кнопка продолжита пахш мекунем. нигоҳ мекунем трудовой гражданский правовой устный. мо трудовой дорем ки трудовой ҷа менависонем профессия чия курьера коргара мисол чизе ки бошад. айма профессияи ма курьер. дата заключения. аввали трудовой договорта нигоҳ кунем ки дар кадом числа ту ҳамаи трудовой договорта заключит кардагӣ. айма 6 апрел 2025 сол шумо ҷахтон бубинед ва фактически адрес работи иностранца поёни охирони трудовой договортона поёни поёнша нигоҳ кунед ки каҷои мақсад чӣ адреса дар оҷа худаш дабоид кардагия. вақте ки адреса ки нависондед дар инҷа мисол ҳамаш меброяд. город Москваро пахш мекунем ва уточнить адреса меёрем поён.
дом ҳамаша инҷа нишон медиҳад. Бубинед ки агар квартира набошад, нет квартираро мегирем. Вақте ки агар квартира бошад, кнопкаро нобуд мекунем ва ҳаминҷа корпус морпус ҳама строения ва квартираша дар инҷа менависонем. Квартира фарз кардем 14. Тамом, инҷа ҳамаш меброяд. Вақте ки мо задем ва кнопкаи продолжительно пахш мекунем. Ай кадоме ки квартира бошад, ҳатман квартира бинависонед. Ва ай кадоме ки квартира набошад, нанависонед. Ин важна нест. Ай ма ки трудовой договор квартира ҳастам, майра менависонам ва ма кнопкаи продолжительно пахш мекунам. Ва нигоҳ кунед, полис ДМС ин номери серияи трудовой договортона дар инҷа дар назар дорад. Шумо бояд дар инҷа серияи трудовой договортона бинависонед. Серия или номер. Айма фақат номери холия ва баъзеҳош серия доранд. Не ки баъзеҳо бисёршон номери холӣ доранд. Ман инҷа фақат номери холӣ менависонам, тамом. Саршавии трудовой договортон нигоҳ кунед, ҳамга серия ёки номери трудовой договортон ҳастад. авҷо як знаки мисол номере ку ҳавая нанависонед. баъди знаки номер далше чизе бошад 44 50 80 90 100 200 чизе ки бошад ҳавая бинависонед. Инама инҷа дар хидмат нависондам ва нигоҳ кунед ки дата выдачаи трудовой договортон кая. Кае ки трудовой договортона даташа ҳамунҷа нигоҳ кунед ки ҳаста. Айма 6 апрел 2025 сола ва кнопкаи продолжительно пахш мекунем. Вақте кнопкаи продолжительно пахш кардем, нигоҳ кунед. Договор ки баромад, сделать фото него, выбрать файл. мо барои чӣ гуфтем ки трудовой договортона ҳатман дар ягон ҷои суратгирхона, ягон ҷо равед, формати PDF сканер кунед, формати PDF карда дар телефонотон партоен. Обязательно формати PDF. Мо инҷа выбрать файлро меҷиқем ва фото и видеоро пахш мекунем. Ва мо дар ҳаминҷа нигоҳ мекунем ки файли трудовой договортон дар куҷо ҳаст. Айма мисол документи да медром, даунлоада медром, мисол айма дар ҳаминҷа дар була ҳамин пахш мекунем. Загрузка меравад ва кнопкаи продолжительно меҷиқем. Продолжительно ки ҷиқидем, нигоҳ медром, даунлоада медром, мисол айма дар ҳаминҷа дар була ҳамин пахш мекунем. Загрузка меравад ва кнопкаи продолжительно меҷиқем. Продолжительно ки ҷиқидем, нигоҳ кунед, як функсия на проверка мешавад, дуюм функсия проверка ки гузашт дар рассмотрения мешавад. Яъне ки заявление шумо принято гуфта қабул мекунад, заявлението қабул мекунад. Вақте заявление принято кишид, иншоалло дар муддати 24 соат, дар 2 рӯз, 3 рӯз, ҳолатое мешавад дар як ҳафта проверка мекунад. Вақте проверка кардан, ман ҳамин хел сурате ки дар рӯи экран дидесе, ман ҳамин хел сурат меброяд ки значит оказано шуда. Яъне трудовой договори шумо қатъи патентон оказано қабул шуда дар МВД. Ба дили пар дига ҳар моҳ метавонем ки чеки патентона биспорем. Вақте ки патентона получат кардем, в течение 2 моҳ баъди получат кардани патентон агар вая дар уведомление намонӣ, автоматически патенти шумо аннулировать мешавад. ҳамин саршавии видеоро нигоҳ кунед, ҳамунҷа нависонад, агар в течение 2 моҳ бояд бигирӣ уведомление